ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш маросими вазнкамкунӣ ва муҳорибаи рӯбарӯи Лоиқ Раҷабов ва рақиби ӯ Матеуш Ребецкий баргузор гардид. Матеуш Ребецкий дар тарозу 70 килограмму 530 грамм нишон дод, яъне ӯ вазни даркориро карда тавонист. Ана Лоиқ Раҷабов бошам мутаассифона вазни даркориро карда натавонист ва дар тарозу 71 килограмму 320 грамм нишон дод. аз ҳамин сабаб Лоиқ Раҷабов 20% маблағи худро ба рақибаш медиҳад ва муҳорибаи онҳо пагоҳ баргузор мегардад. ҳозир бошад дӯстон, биён муҳорибаи рӯбарӯи онҳоро тамошо мекунем ки мо барои шумо тарҷума кардем. доруҳое ки айни замон шумо дида истодаен доруҳои гиёҳии босифат аз ширкати шифофармо мебошад ки шумо имконият дорем ки ҳамаи ин доруҳоро бо нархи арзон дастрас кунед. доруҳо барои хунукзадагӣ ва қавӣ кардани мардонагӣ, барои фарбе ва харобшавӣ, барои ришу мӯйсарбарорӣ, барои дарди дил, дарди мушакҳо ва ҳамчунин равғани сиёҳдона ки пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам гуфта буд ки ба ғайр аз марг ба ҳамаи дигар дардҳо даво мебахшад. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро харидорӣ кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меоред ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. муҳориба дар вазни сабук. Матеуш Ребецкий зидди Лоиқ Раҷабов. аввал ба саҳна даъват мекунем танки тоҷикӣ Лоиқ Раҷабов. вазни расмӣ Лоиқ Раҷабов 71 килограмму 320 грамм. Лоиқ вазни даркориро карда натавонист. ва акнун рақиби ӯ Матеуш Ребецкий. вазни расмӣ Матеуш Ребецкий 70 килограмму 530 грамм. хотиррасон мекунем ки турнир шаби 24 ба 25 июн баргузор мегардад. дар куҷо ва соати чанд пахши мустақими ин муҳорибаро тамошо карда мешавад, мо дар навори навбатӣ ҳамаашро мефаҳмонем. барои ҳамин дар канали мо обуна шуда зангулачаро пахш кунед то ин ки аз навори навбатӣ бохабар бошед. ҳозир бошад дӯстон, биёен якҷоя дар комментария Лоиқро дастгирӣ мекунем, чунки ӯ вазнкамкунии душвор дошт ва дастгирии мо ба ӯ хеле муҳим аст. то боздид хонободу сарбаланд бошед.